алиҷон сафаров бо ҳамсараш қурбонбӣ сафарова кормандони ихтиёрии деҳаи истиқлоли ҷамоати иттифоқи ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ буда барои беҳтар кардани зисти мардуми деҳаашон заҳмат мекашанд. имрӯз акай алиҷон мардони маҳалларо дар хонааш ҷамъ карда тарзи нест кардани партовҳои гуногун ва аз онҳо омода намудани нурии органикӣ яъне компостро омӯзонида истодааст. холаи қурбонбӣ гурӯҳи дастгириро аз қабили занҳои солхӯрдаи маҳалла ва хуштоманҳо ташкил намудааст. дар вохӯрии имрӯза онҳо маълумот доид ба фоидаҳои шири модар ба кӯдак ва аҳамияти синамакони ба модарро баррасӣ мекунанд. инчунин тарзи паҳн кардани чунин маълумотро дар байни занҳои деҳа маслиҳат мекунанд. дар ҳамин муддати 3 сол мо бисёр чизҳои ин лоиҳа омӯхтем. ба мо омӯзондан мо омӯхтем, ба халқ рафта хона ба хона, гурӯҳ ба гурӯҳ ҷамъ омода карда корҳои фаҳмондагиро пеш мондем. яке аз инҳо ман ҳамин тайёр кардани компост. ин компостро пӯсонидани партовҳо, баргу чарги рехтагӣ, алафҳои бегона дар ҳамин ҷои худамон тренингҳо мегзаронем, халқа ҷамъ мекунем. дар як моҳ 4 дарс мегзарем. мо мана буҷаи оила чӣ хел сарфа карда буҷаи хона мекунем. аллакай сатҳи зиндагии халқ маълум шуд ки беҳтар шудааст. ҳозир халқ худаш талаб мекунад ки омада ба мо дарс гузаред. ихтиёриён одамони оддӣ бо саргузашту қисмати ғайриоддӣ буда ҳаёти атрофиёнашонро тағйир медиҳанд. дар 500 деҳаи 12 ноҳияи вилояти хатлон бошад, мисоли алиҷон ва қурбонбӣ ҳаракати бузурги ихтиёриёне амал мекунад ки зиёда аз 2000 нафарро муттаҳид месозад. ба ин ҳаракат ихтиёриён аз қишрҳои гуногуни ҷомеа пайваст шуда дорои сифату хислатҳои якхела мебошанд: саховатмандӣ, ростқавлӣ, ғамхорӣ ва одамдӯстӣ. онҳо барои беҳтар кардани вазъи солимии аҳолии ҷомеаи худ камари ҳиммат баста вақти худро барои атрофиёнашон дареғ намедоранд. ҳаракати ихтиёриён дар чаҳорчӯбаи фаъолияти лоиҳа оид ба саломатӣ ва ғизо дар доираи ташаббуси озуқаворӣ ба хотири оянда бо дастгирии оҷонсии рушди байналмилалии иёлоти муттаҳидаи амрико таъсис дода шудааст. лоиҳа бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар ҷонибҳои манфиатдор ҳамкории зич дорад. инчунин ихтиёриёнро бо семинару омӯзишҳои мунтазам фаро мегирад. фаъолияти лоиҳа ба таҳкими таъминоти ҳамаҷонибаи тандурустӣ дар оила, ҷомеа, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар муассисаҳои тиббӣ ва дар сатҳи миллӣ, мусоидат ба беҳтар намудани саломатии модарону кӯдакон, вазъи ғизои онҳо, беҳтар намудани ҳолати беҳдоштӣ ва тозагӣ равона карда шудааст. ихтиёриён бошанд барои ноил шудан ба ин мақсадҳо роли муҳимро мебозанд. медонед чӣ, вақте ки ман мактабро хатм кардам дар соли 1992 бисёр ҳам дар вақти ҷавониҳом, вақти мактабим орзу мекардам ки табиб шавам, ҳамин дар соҳаи тандурустӣ кор кунам. вале мутаассифона вақте ки ҷанги шаҳрвандӣ сар шуд ва ҳатман боз мо мардуми деҳа мақсад ки бисёр имконияти хатарнок, яъне имконият надоштем, вазъияти хатарнок буд. падар модаромон иҷозат намедоданд ки мо ба таҳсили иловагӣ фаро гирем ва баъдан бо шукргузорӣ аз ҳамин тинҷию амонӣ, бо шукргузорӣ аз сиёсати пешвои муаззами миллатамон ана шукрона мекунем ки ана ин хел лоиҳаҳо ташкил шуданд дар ташкилотҳои ҷамъиятӣ оиди ҳамин ёрӣ расондан ба аҳолии ҷумҳурӣ ташкил шудааст ва ман ҳам хостам саҳми худамро ба ҳамин ҷо гузорам ва омада корманди ихтиёрии тандурустӣ шудам. ихтиёриён ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: ташвиқотбарандагони тандурустӣ ва ихтиёриёни кишоварзӣ. ҳамкории ихтиёриёни тандурустӣ бо кормандони муассисаҳои тандурустии маҳалҳо хеле зич буда дар деҳа онҳоро ҳатто ёрдамчиён ё чашму гӯши духтурон низ меноманд. дар сатҳи деҳаҳои дурдаст дар ҳамкорӣ бо кормандони тибби ноҳияҳо корвонҳои саломатӣ мегузаронанд. дар натиҷа занон ва кӯдакони синни то 5 сола ки аз хизматрасониҳо ва машваратҳои тиббие ки
дар минтақаи онҳо дастрас нестанд ройгон бархурдор мешаванд. инчунин ихтиёриён ҳафтае як маротиба ба хонаи ҳамдеҳагони худ ташриф оварда оид ба мавзӯъҳои солимии модару кӯдак ташвиқот мебаранд. кӯдакони лоғар, камвазн ва занҳои ҳомилае ки дар қайди табибони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ нестанд дарёфт карда онҳоро ба муассисаҳои тандурустӣ равона мекунанд. илова бар ин ихтиёриёни ташвиқотбарандаи соҳаи тандурустӣ барои мардуми деҳа чорабиниҳоро оид ба мавзӯъҳои ғизои зани ҳомилаву синамакон, ғизои иловагии кӯдакон аз 6 моҳа боло ва намоишҳои пухтупаз мегузаронанд. зимни чунин вохӯриҳо оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ ва камхунӣ, аломатҳои хатарноки давраи ҳомиладорӣ, синамаконии холис ва тозагию беҳдошт омӯзишҳои амалӣ мегузаронанд. зарина зоирова ихтиёрии тандурустӣ аз деҳаи балҷувони ҷамоати бохтариёни ноҳияи кӯшониён мебошад. ӯ ҳамеша дар ҳаёти иҷтимоии деҳаи худ фаъол буд. ин буд ки аз оғози ҳаракати ихтиёриён дар деҳаашон мардуми маҳаллааш ӯро ҳамчун ихтиёрӣ пешбарӣ намуда дастгирӣ карданд. зарина кӯшиш мекунад то донишу малакаҳои андӯхтаашро ба мардуми деҳаи худ расонад ва заррае ҳам бошад ҳаёти онҳоро беҳтар ва рангинтар намояд. ташкил ва намоиши пухтупаз яке аз фаъолиятҳои дӯстдоштаи ӯ мебошад. дар чунин намоишҳо зарина ба занҳои ҳомилаву синамакон тарсҳои омода намудани хӯрокҳои гуногун ва муфидро ки аз маҳсулоти маҳаллӣ омода кардан мумкин аст меомӯзонад. инчунин ӯ чунин намоишҳоро барои паҳн намудани маҳсулоти нав ва серғизо мисли брокколи, карами пекинӣ ва картошкаи ширин истифода мебарад. ман айхурдӣ орзуи духтур шуданро доштам, аммо мисол ба амри тақдир нашудам. ҳозир бошад дар мисол деҳаи ман 93 хоҷагӣ ҳаст ки ман мисол ҳамчун корманди ихтиёрии тибби ҳамин деҳа шуда кору фаъолият мекунам. инам мисол дастоварду як фахри ман аст ки мисол дар ин лоиҳа озмунҳо мешаванд. ман ҷоизагири дараҷаи дипломи аввали ин озмун шудам. кормандони ихтиёрии кишоварзӣ дар самти боғдориву киштукор дар заминҳои назди ҳавлигӣ баҳри беҳтар кардани даромади оила ва дастрасӣ ба ғизои гуногун дар ҳама фасли сол кору фаъолият мекунанд. моҳе як маротиба ҷамъ омада бо кӯмаки лоиҳа сатҳи дониши худро баланд мебардоранд, аз таҷрибаи ҳамдигар ибрат мегиранд ва усулҳои нави ҳамкорӣ бо ҷомеаашонро таҳлил мекунанд. инчунин ихтиёриён дар мавзӯъҳои мухталиф оид ба беҳтаргардонии вазъи иқтисодии оила аз қабили мурғпарварӣ дар шароити хона, киштгардон, мубориза бар зидди ҳашаротҳои зараррасон, захираи меваву сабзавот, буҷа ва тиҷорати оилавӣ ва истифодаи технологияҳои нави кишоварзӣ омӯзиш мегиранд. من پیر پنسیونر نودرکار آدم شدن نمیخواهم با خلق خودم کم ترم باشه یاردم که وقتی من خوش شده خرسند میشوم. میخواهم که در سرخانه امید مردم ما پرناز نعمت باشه، فیض و برکت داشته باشند، همیشه با سر بلند باشند. барои ҳавасмандкунӣ дар байни ихтиёриён мусобиқаи беҳтарин корманди ихтиёрии ноҳия гузаронида шуд. дар мусобиқаҳо ки дар 12 ноҳияи минтақаи бохтари вилояти хатлон гузаронида шуданд, беш аз 350 нафар ихтиёриёни фаъол иштирок варзида сазовори номи ихтиёрии беҳтарини ноҳияи худ гаштанд. аммо қобили қайд аст ки ҳар як ихтиёрӣ дар ҷомеаи худ мақому манзалати хоса дарёфта сазовори таҳсину офарин ва эҳтиром гаштааст. баландбардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ, ҷалби васеъи худи аҳолӣ дар масъалаҳои саломатӣ хеле зарур аст ва барои ҳаминам имрӯз вақте ки сатҳи маърифатнокии аҳолӣ баланд мегардад ва худи мардум нисбати саломатии худ бетарафӣ зоҳир намекунад ва барои баҳри саломатии худ пешгирии бемориҳо фаъолона иштирок мекунанд, албатта натиҷаҳои хуб ба даст меояд. зиёда аз 55% саломатии ҷомеа аз худи аҳолӣ вобастагӣ дорад ва имрӯз дар байни аҳолӣ фаъолоне ки
мисол бо мардум кӯмак мекунанд ёрӣ мерасонанд вобаста ба ин масъалаҳо хеле хуб аст. дар муқоиса бо дигар кишварҳо ихтиёрӣ шудан ва худро барои ҷомеа бахшидан дар тоҷикистон нафаси тоза гирифта истодааст. аммо таърих гувоҳ аст ки халқи тоҷик ба накӯкориву саховатмандӣ ва дар мушкилӣ дасти ҳамдигарро гирифтан ҳазорсолаҳо қабл ном бароварда буд. халқе ки барои пешрафти ҷомеаи худ солимии аҳли хонаводаҳо кӯшиш ба харҷ медиҳад ва барои бартараф кардани мушкилот дар якҷоягӣ камари ҳиммат мебандад.